Салом алейкум дӯстони азиз. Созе нағзен мағозаи Тоҷи Нисо омадагем. Тарафи пажарка сеюм дарвоза марамат сеюм дарвоза ворид мегардем. Дасти чап якум қатор ами ряди широки мешавад. Ози аз наздик мерем, ман нишон метам. Курпачавориҳои фасон овардаган, духтаро простинвориҳои хушро овардаган, сатин ҳамаи чӣ доранд. Ози акция эълон кардаган, навор мегирем, нишон метим. ҳатман тамошо кунанд. Ина дидена духтаро, ана ми широки ряд мағозаи Тоҷи Нисо плакатшон ҳаста. Дидена ба осонӣ пайдошон мекунанд. Марҳамат 8 магазин мешава. Хулоса иҷада тез акция мегзара. Ман навор доштум. Ина боз ҳам новинка омадай. Хостум омада шумода навор гирифта нишон тиём. Сатинам ҳаст, простинвориам ҳаст. Ина бинен охе чӣ бор бисёр доранд. Ҳамаи чӣ меёбен бо нархҳои дастрас. Ана баъд дохили нуқтаи савдо мегардем. Ина диден духтаро, ина миё ҳамаш королевский вишивка нав омадагиай. Борои новинка бо ҷудогона ман навор гирифта якта ба якта шумода пешниҳод мекунам нархҳошон кати. Простинои фасон омадай мағозаи Тоҷи Нисо да духтарако марҳамат успед кунен ки тамом нашава. ҳамқа хушрӯа нигоҳ кунен. Ҳама намудуш ҳастай. Ина касседа дар кораи сатину пахта. Ина нигоҳ кунен чӣ хушрӯ сатинои фасон нархшон бошад 30 сомон. 35 сомонӣ мефурӯхтанд. Сербарака нигоҳ кунед. ҳозир 30 сомон шудагай. Марамат касседа дар корай ҳатман мағозаи Тоҷи Нисо биёен. ё ки нависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи пажарка, дасти чап духтаро сеюм дарвоза дасти чап мағозаи Тоҷи Нисо. Плакатшон ҳастай мағозаи рақами 8. ба осонӣ пайдошон мекунен. Тамошо бино. Нигоҳ кунен интихоба бинен. охо чӣ хушрӯай ҳамаи чӣ доранд. иҷада медонен нархҳои дастрасай ба чӣ тавре ки медонен тез акция мегзара бо нархҳои дастрас. Анами намуд ва ёра метавонанд харидорӣ кунен. Простинворӣ, читаку, курпачаворӣ, хулос ҳама чӣ доранд. охе марамат биёен. ин ҳамин намуд простинвориҳои турецки тоза духтаро беҳад хушрӯ. ҳамқа вариантҳои фасонш омадай гӯлошку беҳтаринанд. марамат касседа дар корай акция шидагай 35 сомон ира то 50-55 мефурӯшанд. ҳозир дар мағозаи Тоҷи Нисо акция рафтестай чанд сум кадай? 35 сомон. ина марҳамат 35 сомонӣ беҳад хушрӯ. ҳозир қисми болорам нишонтон тим. нигоҳ кунен чӣ гулои фасон дора. ҳамина мисол барои падару модароям мешава, ҳам барои фарзандоям мешава. пастели билё гирен. хулос беҳтарина. ина материалошон аҷоибот хушрӯ туркӣ. нархҳо бошад 35 сомон. барош чандай? 240. дидена сербари хушрӯвай. хулоса биёен. бозори Корвон, тарафи пажарка, сеюм дарвоза дасти чап 8 магазин духтаро. рамин ноливой қатор даянд. ба осонӣ пайдошон мекунен. биёен. тамошобинон нархи сатина мепурсанд. марҳамат сатинои фасон 55 сомона ҳозир акция шидагай. ино метршон 55 ягон ҷуда кам нест. лекин дар мағозаи Тоҷи Нисо айни замон акция грандиозне рафтестай. ина 45 сомонӣ метонен омада харидорӣ кунен. омада наметонен нависен доставкатон мекунанд. ҳама намудуш ҳастай. бинен чӣ хушрӯанд. рангошон намерава ҳичӣ намешаванд. беҳад качестваш зурай. нархаш 45 сомон. бозори Корвон, тарафи пажарка, сеюм дарвоза дасти чап широки рядай духтаро 8 магазин. плакатшон задагай Тоҷи Нисо. ба осонӣ пайдошон мекунен. марамат биёен. омада натонен нависен доставкатон кунанд. тамошобино королевский вишивкаҳои барача омадай. нигоҳ кунен ҳамқа хушрӯай. ҳозир аз наздик ма шумода нишон метам. блески ира бинен. охи пати ира бинен чӣ хушрӯчаянд. мана марҳамат касседа дар корай духтарако бо нархҳои дастрас ҳамаи ҳаминора метонен харидорӣ кунен. боз ҳам акция дар мағозаи Тоҷи Нисо рафтестай духтаро бори чандум шид. ма шуморо тавсия метим. ина марамат боз ҳам новинкаҳои фасоншон омадай. королевский барача вишивкаҳоша бинен чӣ хушрӯ. як ҳами комплекташ 3 метра. курпачаҳош 3 метра. 4 та 3 метра курпача дора. 4 болиш дора. астараш турецки тоза, духтуш оригинал. нархш бошад бо медонед 2 та лула болиш туҳфа дора. нархш бошад 2000 сомон.
2000 сомон. Нигоҳ кунед, глоиро бинед, охи фасониро бинед духтаро, ҳам хушрувай. Ина аз наздик ма шумода нишон тим охира чи хеле хушрувай. Блескша бинед. И ворскати будай, ҳозир ман нишон метам тона. Нигоҳ кунед духтаро. Ира бинед, ва ира бинед чи хушру. Мана марамад аз тарафшам навор мегирам, бинед духтара ко ворскати будай. Ба ҳозир ҳам хеле хамилёно мода шудагай ку ворскати мегиран, қолин даям, парда даям. Ина марамад дар мағозаи Тоҷинисо курпачаотонам омадай 2000 сомон даки бо 2 талула болишти фасон туҳфатон мекунанд. Бовар кунед духтара ко материалошда гап нест. Сифаташ беҳтарин бо глоша бинед, охи гло ишаишда хушру, ишаишда хушру. Ҳамаш новинка духтаро. Марамад мағозаи Тоҷинисора касе намедона. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза. Сеюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап широки рядай духтаро, дасти чап 8 магазин. Тоҷинисо плакачон ҳастай. Нигоҳ кунед, глоша диден духтаро. Наворда хушру надида бошен. Нависен доставкатон мекунанд, мефаҳмонанд туна. Бо ягон маълумот бошад, пиратар бош маълумотиен. Ина духтаро дидена? Духташон чӣ халай? Дубора дуз мешава. Астараш мрамри туркӣ тоза. Астараш мрамри туркӣ. Оригинал сорти якум болиштакош нахали шолаг мешава. Ина болиштакош шолаг меша дитаи дигар лула болишти фасон туфа. Ина марҳамат духтарако дархост кунед. Ман нархи бе пахташа гуфтаистам. Пахтадорош чанд май? Пахтадор 3800. 3800 сомон пахтадорош. Пахта шаҳри Душанбе бепул пахтадорш фақат. Доставка ройгон. Успед кунед ки тамом нашава. Акция рафтестай духтарако успед кунен, аз акция хафо намонен. Ина марҳамат курпачаҳои духтагӣ тайёр пахтаҳо шкати нигоҳ кунен чӣ фасонакай. Нархошон аз акция шидагиай 2300 сомон бовар мекунен. 3 метраи пурра. Бинен чӣ рангош хушрувай. Расветкаҳои беҳтарин дора. Каседа дар корай. Як комплект 4 курпачаву 4 болишт. Пахташам, астарошам, мағзиёшам ҳамаш оригинал истифода шудагай. Ини болиштоша диден ка хушру будай болишт. Мана марамат каседа дар корай биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза духтаро. Сеюм дарвоза ки омаден широки ряд дасти чап мегарден. Мағозаи Тоҷинисо мағозаи рақами 8. Мана марҳамат 2300 сомон. Ина кадом меша мегирен 2300 сомони. Ина бинен ишаишда хушрувай, ишаишда хушрувай рангора дидена чӣ фасонай. Хулоса беҳтарин варианто бо нархи дастрас пешниҳод шудагай. ҳатман биёен. Омада наметонен, нависен доставкатон кунанд духтаро. Ина марҳамат духтаро, боз ҳам акция дар мағозаи Тоҷинисо пешниҳод шудагай. Нигоҳ кунед чӣ хушрувай курпачавориё. Марҳамат каседа дар корай. Як комплекти фасони инамхе курпачаҳои королевски медонен чанд сомонай? 1700 сомон, 2200 сомон буди ё. ҳозир акция рафтестай 1700 сомон кардаган. Успед кунен тамом нашава расветкоша бинен бо чӣ хушрувай. Ҳамаи ҳамино вишивкаҳои королевскиан духтаро оригинал. Ишаишда фасон, ишаишда фасон. 4 курпача, 4 болишта, баъд духти беҳтарин марамат ҳамагӣ 1700 сомон шудагай. 3 метраи пурра. Каседа дар корай бо биёен аз наздик як маротиба хутон бинен. Боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. Мағозаи Тоҷинисо дар бозори Корвонай тамошобино иқаё хушруван. Дар бозори Корвонан тарафи пажарка сеюм дарвоза. Сеюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап духтаро 8 магазин мешава. Плакачон ҳастай Тоҷинисо. Биён аз наздик бо бинен. Ира бинен охи чӣ хел фасонан. ҳозир ҳамаи ҳамин намуд гирифтаистай. Марамат дар мағозаи Тоҷинисо акция рафтистай. Метавонен омада бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Як комплекти тайёрш 1700 сомон. Омада наметонен, нависен хичон шумода доставка мекунанд. Духти профессионали духтаро успед кунен ки тамом нашава. Тин навор гирифтум духтаро, баъд гуфтан кушода нишон тин. Ина марҳамат шакли кушодагиш ё 55-60 сомон будан. ҳозир акция шудагай 45 сомонӣ. Ина бинен чӣ хел хушруван. сатинои оригинал 45 сомон. Успед кунен тамом нашава. ё ҳичи намеша, на рангаш мерава, на мисол катишки мезана. Хулас беҳтаринай ҳамагӣ 45 сомон.
бозори Корвон тарафи қарангуш хушрӯи гулош фасонай бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза даяндахтаро сеюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап мегарден марҳамат мағозаи рақами 8 тоҷи нисоб плакатшон астай ба осонӣ пайдошон мекунен иҷада тез аксия меравад чӣ курпачаворӣ чӣ сатин чизе ки дар корайтона биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен лекин агар омада натонен ку рақамошон ҳаст муроҷиат кунен худшон дар равакак шумода бурда доставка мекунанд дар равакак мерасонанд тона бинена чӣ қадр фасон ҳамаи ҳамино арзон шудаги духтарако успед кунен